Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иштирок дар вохӯрии ғайрирасмии сарони давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия сафар карданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси Маҷлиси Намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. Дар ин сафар Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро Вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, Вазири мудофиа ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. аз ҷараёни сафари Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия дар нашрҳои минбаъдаи ахбор ба шумо иттилоъ хоҳем дод. имрӯз аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 45 қонун ба имзо расонда шуд. Қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат бо терроризм, дар бораи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, дар бораи паррандапарварӣ, дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон, Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонунҳои ҷумҳурӣ, дар бораи таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хӯрокбории ғанигардонидашуда, дар бораи маориф, дар бораи суғуртаи иҷтимоии давлатӣ, дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва дар бораи сиёсати давлатӣ дар соҳаи саноат аз ҷумлаи онҳо мебошанд. Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳрири нав қабул гардида, дар он дар баробари имтиёзу сабукиҳои мавҷуда сабукиҳои нав пешбинӣ гардиданд. Аз ҷумла шумораи андозҳо аз 10 ба 7 номгӯй, меъёри андоз аз арзиши иловашуда аз 18 ба 15, хизматрасониҳои меҳмонхонавӣ аз 18 ба 7, фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, истеҳсоли дохилӣ ва коркарди маҳсулоти кишоварзӣ аз 18 ба 5% кам гардид. Қонунҳои номбурда ба рушди соҳаҳои саноат, паррандапарварӣ, густариши варзиш, тарбияи ҷавонон, беҳдошти шароити зисти мардум, таъмини қонуният ва пешрафти кори мақомоти давлативу ҷамъиятӣ равона шудааст. идомаи ахбор. Дар намоишгоҳи байналмилалии Экспо 2020 дар шаҳри Дубаи Амурати Муттаҳидаи Араб рӯзи миллии Тоҷикистон баргузор гардид. Ҳамзамон дар ҳамин доира бизнес форуми соҳибкорони Тоҷикистон ва Амурати Муттаҳидаи Араб баргузор гардида, байни намояндагони бахши хусусии ду давлат 3 созишномаи нави ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. Наврӯзшоҳи Азизулло аз шаҳри Дубай гузориш медиҳад. рӯзи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии Экспо 2020 дар шаҳри Дубаи Амурати Муттаҳидаи Араб бо парафшон кардани парчами давлатӣ ва садо додани суруди миллии Тоҷикистон дар майдони асосии шаҳраки Экспо маҷмаи Алвасл оғоз гардид. Вазири энергетика ва инфраструктураи Амурати Муттаҳидаи Араб Суҳайл Ал-Мазрӯӣ ба иштирок ва гӯшаи пешниҳоднамудаи Тоҷикистон дар ин намоишгоҳи ҷаҳонӣ баҳои баланд дода ҳавасмандии ҷониби Амурати Муттаҳидаи Арабро барои тақвият додани ҳамкориҳо бо Тоҷикистон дар самтҳои гуногун таъкид намуданд. муовини аввали сарвазири мамлакат Давлатали Саид аз рушди равобити дуҷониба ёдовар шуда, онро ба таваҷҷӯҳи хосаи сарони ҳарду давлати ба ҳам дӯст марбут донистанд. дар гӯшаи миллии Тоҷикистон диққати меҳмононро қабл аз ҳама молу маҳсулоти пешниҳодшуда, аз ҷумла меваҳои тару тозаи дар Тоҷикистони офтобрӯя истеҳсолшуда ҷалб намуд. гӯшаи миллии Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии Экспо 2020 дар асоси таъриху фарҳанги омӯзандаи миллати тоҷик бо муаррифии тамаддуни ғанӣ ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ пешниҳод шудааст. рӯзи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии Экспо 2020 дар шаҳри Дубаи Амурати Муттаҳидаи Араб бо муваффақият ва дар сатҳи баланд баргузор гардид. бояд қайд намуд, ки мавзӯи асосии павилёни ҷумҳурии Тоҷикистон ин об барои рушди устувор мебошад, ки аз ташаббусҳои глобалии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад ва боиси зикр ҳаст, ки худи мавзӯи имрӯзинаи павилёни ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне об барои рушди устувор аз ҷониби меҳмонон ва аз ҷониби ҳайатҳои расмие, ки ба павилёни ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф меоранд, бисёр баҳои хуб гирифта истодааст ва таваҷҷӯҳи махсус ба ин мавзӯъ бо назар доштем, ки ин мавзӯъ бисёр мубрам аст ба ҳаёти имрӯзинаи ҷомеа ва барои насли оянда таваҷҷӯҳи махсус ва зоҳир намуда истоданд ба ин мавзӯъ. дар павилёни ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 100 экспонатҳои гуногун дар самтҳои мухталиф ба намоиш гузошта шудааст ва махсус
худи ин экспонатҳо албатта диққати меҳмононро ҷалб намуда истодааст. Инчунин мо кӯшиш намудем ки дар ин намоишгоҳ маҳсулотҳои ба содирот нигаронида шудаи ҷумҳурии Тоҷикистонро ба намоиш гузорем, то ин ки ширкатҳои мо тавонанд бо истифода аз иштирок дар ин намоишгоҳ яъне ки шарикони худро пайдо намоянд. нафароне ки ба гӯшаи миллии Тоҷикистон ташриф меоранд дар бораи ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҳалли мушкилоти норасоии об дар сайёра маълумоти мукаммал пайдо мекунанд. зеро замони кунунӣ амалигардонии иқдомҳои Тоҷикистонро бештар тақозо дорад. ҳамзамон имкониятҳои сармоягузории Тоҷикистон дар доираи ҳадафҳо ҷиҳати рақамикунонии иқтисодиёт ба таври электронӣ пешниҳод шудааст. ҳар нафар метавонад мустақилона дар бораи соҳаҳои саноат, энергетика, кишоварзӣ, фаъолияти бахши хусусӣ ва роҳҳои мусоиди тақвият додани робитаҳои иқтисодӣ бо шарикони тиҷоратӣ аз Тоҷикистон маълумоти мукаммал пайдо намояд. ман муовини вазири рушди сайёҳии ҷумҳурии Мозамбик мебошам ва павилёни ҷумҳурии Тоҷикистон омадам. Пеш аз ҳама омада дидам ки чӣ қадар ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳифзи муҳити зист, барои ҳифзи табиати зебо, чӣ қадар ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшишҳои зиёд мекунад ва имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон ба чӣ ниятҳо омадааст ки оид ба обшавии пиряхҳо, оид ба ҳифзи об ба ҷаҳониён муаррифӣ кунад. Ман омадам ба ғайр аз ин дидам кардам аз ҳайвонҳои нодир, ҳайвонҳои ваҳшии нодире ки дар павилон ҳастанд бисёр маъқул шуд. боз оид ба бисёр маълумоти хуб гирифтам ки аз оид ба масъалаи сармоягузорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба чӣ тавр рушди иқтисод, рушди сармоягузорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва фикр мекунам ки маълумотҳое ки ман гирифтам барои Мозамбик бисёр муфид мебошад. намоишгоҳи Экспо 2020 аз 1 октябр оғоз шудааст ва то 1 апрели соли оянда идома мекунад. ҳар нафаре ки ба гӯшаи миллии Тоҷикистон ташриф меорад, кӯшиш мекунад ки гуворотарин лаҳзаҳои ҳаёти худро бо Тоҷикистон дар хотира нигоҳ дорад. ин собитгари он аст ки таъриху тамаддуни миллати тоҷик дар ҳақиқат омӯзанда буда Тоҷикистон дар самти фатҳи қуллаҳои нави тараққиёт дастовардҳои худро пайваста афзун мегардонад. гӯшаи миллии Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии Экспо 2020 дар шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб. ана дар ҳамин муҳити тоҷикона ҳамарӯза ҷаҳониён бо таъриху тамаддун, табиати мафтункунанда, ҳайвоноти нодир, имкониятҳои сармоягузорӣ, натиҷаи фаъолияти корхонаҳои саноатӣ, истеҳсоли меваҷоти тару тоза, санъати баланди кандакорӣ ва дигар имкониятҳои Тоҷикистони соҳиби истиқлол ошноӣ бештар пайдо мекунад. ин бошад қисми зиёди нафаронро ба он водор мекунад ки аз Тоҷикистони соҳиби истиқлолу офтобрӯя боздид намоянд. намояндагони бахши хусусӣ низ молу маҳсулоти худро пешниҳод намуданд. давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ пешниҳоди имтиёзҳо имкон фароҳам овард ки афзоиши истеҳсоли молу маҳсулоти рақобатпазир дар бозори ҷаҳонӣ таъмин гардад. либосҳои истеҳсолшуда, сангу ороишоти қиматбаҳо, меваҳои тару тоза, меваи хушк, асал, гиёҳҳои шифобахш, оби нӯшокӣ ва дигар маҳсулоти истеҳсолшуда ҳамарӯза муаррифӣ карда мешавад. бисёр хурсандиовар аст ки дар чунин намоиши сатҳи ҷаҳонӣ иштирок дорем ва тоҷикистони азизамонро муаррифӣ менамоем бо маҳсулоти хушсифат, маҳсулоти ҳамаш аз сангҳои табиӣ истеҳсол карда ва бисёр меҳмонону иштирокчиёни ин экспо аз маҳсулоти мо бисёр як бо таваҷҷӯҳи хос назар мекунанд, нигоҳ мекунанд ва ҳамчунон харидорӣ менамоянд. ҳама намуди мевои хушккунандаи Тоҷикистонро маърифӣ кардем. мо бисёр чиза омӯхтем, бисёр чиза фаҳмидем ки кадом меваи хушккунандаи Тоҷикистон ба кадом мардуми дунё маъқул аст. мисол мегирем, хусусан ин зардули қандаке ки дар Тоҷикистон ҳаст, ин усули дар болои дарахт қоқ мешавад, хеле ба мардуми ҳиндӣ маъқул аст, мардуми Дубай маъқул аст, ба мардуми Аврупо ин хела мевое ки камтар чӣ кардагӣ аст, ино маъқул аст. мо ин санҷидӣ дидӣ содем. ҳамкориҳои Тоҷикистон ва Аморати Муттаҳидаи Араб ва роҳҳои таҳким бахшидани он дар мулоқоти ҷонибҳои ҳарду давлат баррасӣ гардид.
сипас дар шаҳри дубай дар доираи рӯзи миллии тоҷикистон бо иштироки доираи васеъи намояндагони бахши хусусии тоҷикистон ва амурати муттаҳидаи араб бизнес форум баргузор гардид. дар чорабинӣ имкониятҳои сармоягузорӣ ва ислоҳоти гузаронидашудаи иқтисодию пешниҳоди имтиёзҳо барои фаъолияти намояндагони бахши хусусӣ ба таври электронӣ муаррифӣ карда шуд. ширкати мо соли 2016 таъсис ёфта ба истеҳсоли хурмоҳои аълосифат машғул мебошад. рӯз то рӯз фаъолияти мо густариш меёбад ва кӯшиш мекунем ки фаъолиятро бо шарикони дигар ба роҳ монем. дар бизнес форуми тоҷикистон амурати муттаҳидаи араб ширкат намудем ва оянда барои густариш додани ҳамкориҳо дар самти меваи хушк талош мекунем.